салом алейкум бародарои азиз, ҳама каса хубе иншоалло. Бародаро, ман ҳамаи шумо миннатдорам. Ина иншоалло ки 19050 нафар шидем, уже тай 20000 да. ман ҳамат миннатдорам. ҳамин дастгири шумо буд ки мо инамиқа пеш рафтем. иншоалло ки бо кӯшиш мекунем ки дига нафарро ҳам дастгирӣ кунем иншоаллоҳу раҳмон. дар ҷой ҳастен, алло ҳаматан нигаҳбон боша. ҳамаш дастгириҳои шумову лайкҳои шумову тамошои шумо буд ки комментҳои хуби шумо буд ки мо тай 20000 шидем. иншоалло ман боварӣ дорам ки дар муддати як-ду рӯз дига уже мо 20000 бо мегзарем иншоалло. хоб бародаро, кадомед ки мара аввал тамошо мекунед, видеоҳои мара тамошо мекунед, мара хуб мешиносен. баъзе нафарот гарчанде дар Москва ҳам бошам, шояд мара дар ҳамин кӯчаҳо ҳам баъзе вақт мебинед, чи дар садовод мебинед. мисол дар куҷо ҳастен, алло ҳаматонро нигаҳбон боша. бародаро, хоҳиш мекунам кадомед ки ранги бародар медонен, видеоҳоро дастгирӣ кунен, ба лайкҳои худтон чӣ хеле ки пеш мемонден дастгирӣ мекунен. хоҳиш мекунам далшибо дастгирӣ кунен. мо ҳам кӯшиш мекунем ки бо бисёртар видеоҳои хубтар кунем иншоалло. ана хебо пешравиҳо ай пеша, видеоҳои хуб оли ай пеша иншоалло. ана ма бо нафарое ки ма видеоҳошона мепартофтам эҳтиёҷмандора дастгирӣ мекунем. ма водан як борига бо бигем ки чӣ мегӯянд, миннатдории хидмат мерасонам ҳамон нафарое ки доимо хайр мекардан ё ин ки хайр карда наметонистан, лайк мемондан, видеоро падилид мекардан. ай ҳамаи шумо ма миннатдорам бародарҷоно. чи апаи хоҳари акау дудар фарқ надорад. ма ай ҳамат миннатдорам. дар ҳар куҷое ҳастен, чи дар Тоҷикистонен, чи ай бигем ватанмон берунен, муҳоҷират дарен, алло ҳаматан нигаҳбон боша. дар паноҳи худо бошем бародаро.